дуруд бар шумо бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин ва имрӯз даъват намудем ба барномаи лазиз аз Сароясати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, танзимгари марказии нуқтаи алоқа Насиба Қурбонова. Хуш омадед ба барномаи лазиз ва имрӯз ман фикр мекунам ки суҳбати мо хеле гарм меравад, хеле хуб меравад. Ташаккур ки шумо даъвати моро пазируфтеду омадед ба барномаи мо. Ассалому алайкум, додари азизам Отахон. Саломат бошед. Бинандагони барномаи телевизиони Сафина, мо миннатдории худро баён мекунем ки имрӯз моро даъват намудем. Биёед акнун чӣ аст ҳамон хӯроке ки имрӯз ҳамроҳи шумо омода мекунем дар якҷоягӣ ва ман ба шумо албатта кӯмак мерасонам. Албатта Отахон, бо дастгирии шумо имрӯз мо як хӯроки болаззате тайёр мекунем ки ба ном дамлама гуфта мешавад. Ин дамлама, Дамлама бисёр ин дамламаро ман бисёр дар барномаи мо бисёр як 3-4 бор буд ин хӯрок, аммо ҳар кас бо як сабки худаш, бо як тарзи худаш омода кард ва имрӯз ман фикр мекунам ки шумо имрӯз болаззаттар тайёр мешавад. Албатта имрӯз аз ҳама болаззаттарин дамлама дар таърихи барномаи лазиз омода мекунем. Саломат бошед. Барои мо чӣ лозим мешавад барои хӯрок? Саломат бошедон. Хӯроки имрӯзае ки мо тайёр мекунем аз чунин маҳсулото истифода бурда мешавад. Яъне гӯшт. Гӯшт, бале. Бегӯшт. Бегӯшт ягон хӯрок омода мешавад. Хуб. Равған, пиёз, картошка, сабзӣ ва лаблабу. Яъне лаблабу ҳам дар дамлама истифода мекунад. баъзеҳо Отахон ино истифода намекунанд. Баъзеҳо ба хотире ки болаззаттар шавад истифода бурда метавонанд. Албатта ба ҳамон хотир имрӯз мо истифода мебарем ки дамламаи мо чунон болаззат биёяд ки хурда раҳмат гӯед. Албатта ман мебинам дар ин ҷо майонез, тухм, пиёзи анзур ва гӯшти ҷӯшонидашуда инҳо барои чӣ бошанд? Инҳо барои фикр мекунам хӯришам омода мекунем. Отахон, дар баробаре ки мо хӯрок тайёр мекунем, то хӯроки мо омода шудан як хӯриши болаззат ҳам тайёр карда метавонем. Хуб, итоат. Ҳамин хел, хел мегӯянд дар шумо. Ҳамин хел. Хуб бошад. Биёед акнун бинандагони гиромӣ, пеш аз омода кардани хӯрок, пеш аз истеъмол кардани хӯрок ҳатман бояд чӣ кор кунем? Дастҳои шӯем. Ҳатман. Бояд шӯем. Биёед. Ҳатман шӯем. хуб бинандагони гиромӣ, боз мегӯем ки риоя накардани гигиенаи дурусти даст, яъне тоза нигоҳ надоштани дастон метавонад инсонро ба бемории дарунравӣ, диарея, ки ба саломатии инсон махсусан кӯдакон зарари зиёд дорад, оварда расонад. аз ин рӯ хело муҳим аст ки мо пеш аз омода кардани хӯрок дастҳои худро шӯем. хуб бинандагони гиромӣ, мо шустем, дастҳоамонро шустем, дастпӯшакҳоро пӯшидем. акнун мегузарем ба қисми омода кардани хӯрок. хуб биёд тахтача гирем. Тахтача ана яктоаш барои шумо ва яктои дигар барои ман. ва имрӯз чӣ хеле ки гуфтем, ман шогирди шумо мешавам ва шумо кӯмак мерасонам дар пухтани хӯрок. хуб акнун дег, ба мо чанд намуди дег дорем? Якта дорем ана ин қадар калонтар, бо дорем хурдтар. мо метавонем ки аз ҳаминаш истифода کنم کلانتر. خوب اینو میگذاریم در این طرف. حالا تفدان رو باید نتفسونیم؟ نه، فقط در حالت آماده باش مانین. بعدی جابجا کردنی محصولات با ما میتونیم که در بالای تفدان گذاشته مانیم. گفتم که همین هر کس با یک طرز خودش، سبک خودش همین خوراک دملمه رو آماده میکنه. خوب بس چی آغاز کنیم؟ آغاز میکنیم. خوب من در اینجا کرد میگیرم. یک تا کرد برای شما رو میدیم. خوب از گوشت؟ از روغن ما از روغن میدونید تیار میکنیم. امروز ها
фаъолияти шумо, корҳои шумо чӣ хел рафта истодаанд дар хадамоти оташнишонӣ? Хуб ҳастанд ё ин ки кор зиёд аст фикр мекунам хеле, барои ки камакак шумо ҳозир хаста менамоед. ба бисёриҳо маълум мегардад ки Албатта. кори мо қиинтар аст. ҳамчун зан дар баробари марду хизмат мекунем. ман худ дар қисми навбатдории сарраёсати хадамоти давлатӣ оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият мекунам. Акнун гуфтем ки аз пиёз, пиёз. Чанд та пиёз? метавонед ки ба мо пиёзои мана Майдатар? майдатар бошад? Пиёзаш кам бояд биёд, кани не камтар калонтараш камтар майда бадаш гирифтам. Ана инаша бидмонам дар ҷояш. аз ҳамун давраи кӯдакӣ мехостед ки ба ҳамин касби масалан ин як касбе аст ки ба мардум чӣ мегӯянд кӯмак мерасонӣ, ҳамеша дар хизмати мардум ҳастӣ. Бале, аз хурдиятон мехостед? ростӣ дар дил аз наврасӣ хоҳише буд ки дар баробари мардон новобаста занро аз зан будан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари мардон хизмат кунам. Дар баробари мардон яъне аз хурдият? Аз хурдиям. дар ватани азизу маҳбубам. Бале. дар халқамон. Бале. хизмат кардан ин орзуи ман буд. яъне чӣ хеле масалан барои интихоби ягон касб мисол нафаре пайдо мешавад ки ҳамун нафара ту мебинию ҳамин шавқ дар дили ту боз зиёд мегардад. албатта дар оинаи нилгум нигоҳ мекардам. мардон дар қувваҳои мусаллаҳ хизмат мекарданд. ман ҳам орзу кардам. новобаста заниамро нигоҳ накарда орзу кардам ки ман дар сафи қувваҳои мусаллаҳ баробари мардон кор ва фаъолият кунам. пеш аз ҳама миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. дар баробари он миннатдории худро ба роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба роҳбарияти сарраёсати хадамоти давлатӣ оташнишонӣ мерасонам. Сабзию? Гӯшт. Хуб, бале. Албатта ҳамаш бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат. Албатта ҳамаи ҳамин чӣ мегӯянд комёбиҳои имрӯзаи ҷавонон ҳамаш бо дастгирии пешвои муаззами миллат. Албатта ин қадар фикри қалиморо мехӯрам. Бале. Ана гузаштем ба қисми гӯшт. Ман мебинам ки ман камакак бекор мондам. Хуб, ҳозираш ба камакак истамам хел бекор гардам, ин тараф. Яъне ки кӯмак расонам ба шумо. Марамат медонем кӯмак расонем. Хуб, ана гуфтем баъд аз хатми мактаб шумо баъд дохил шудед ба академия ё ин ки чӣ хел буд? дар хадамот тӯли 5 сол кор ва фаъолият кардем. баъди 5 соли кориамон дастгириҳои роҳбарият буд ки манро бар академияи вазорати корҳои дохилӣ факултети сеи гурӯҳи бехатарӣ аз сӯхтор дохил карда ман хатмкунандаи курси 5 академияи вазорати корҳои дохилӣ мебошам. Яъне ҳозир шумо дар курси 5 мехонед? курси 5 мехонам. душвор нест ҳам кор кардан ва ҳам таҳсил кардан? чунки ман аз сидқ вазифаамро дӯст медорам ва кӯшишам мекунед ва кӯшиш мекунам ки бале вақти худро ҷудо кунед ҳам барои таҳсил, ҳам барои таҳсил, ҳам барои кор. ин барои ман бисёр шавқовар аст. имрӯзҳо чӣ хел аст ҳамин зиёд зангҳо мешаванд барои мисол сӯхтор аст, сӯхторо мардум пешгирӣ мекунанд ё ин ки не? чӣ хеле ки дар вуқӯъ қайд карда будам, ман худ ки дар қисми навбатдорӣ кор ва фаъолият мекунам тӯли 24 соат як шабонарӯзӣ. Яъне як шабонарӯз? Як шабонарӯзӣ. дар тӯли 24 соат фаъолияти кории ман зангҳои телефонӣ бисёр ҳастанд ки ба мо занг мезананд. Гӯштро ҳам мондем дар болои пиёз.
اینا گفتیم قبات با قبات میمونیم پیاز گوشت بعد از گوشت سبزی سبزی رو استفاده میبرم. البته حالا زیرچش گیریم و در یک طرف گذاره خوب میتونیم ما از سبزی استفاده بریم. بله سبزی چند دونه بیارید. خوب کفایه است 4 دونه 5 دونه کفایه. خوب کفایه با چی طرز باید ریزه کنم شما با من گویید انا من میبینم فهمیدم тамлама метавонад ки маҳсулотҳои мо ба таври зинда истифода бурда шавад. хуб кун бед гап занем дар бораи пешгирӣ аз сӯхтор ки аз чӣ зиёдтар сар мезанад аз чӣ аст мисол ҳозир мо дар ошхона қарор дорем яъне чӣ аст ҳамун пешгирӣ кунем ки чӣ аз чӣ пешгирӣ кунем ки ба ҳамин сӯхтор сар назанад чӣ хеле ки мо қайд кардем сӯхтор ин оташи назоратнашавандае ки ба мардум ва молу ашёи он зарари моддӣ ва ҷисмонӣ мерасонад. албатта ба ҳамон хотир мо гуфтанӣ ҳастем ки худ дар корхона бошем худ дар хона бошем дар куҷое ки мо набошем таъсиротҳои барқие ки мо истифода мебарем ҳатман пеш аз баромадан хомӯш карда баъд баромадан дар кор. баъд кӯдакҳои худро хоҳиш мекунем беназорат нагузоранд ки бо гугирчӯб бозӣ карда аз ҳамин метавонад сӯхтор ба амал ояд. хуб гирифтем сабзиро ҳам гузоштем дар болои гӯшт ана мегузарем боз ба қисми картошка мо метавонем аз карам капуст истифода бурда. ҳозир карам картошка истифода намебарем каме ба мо лозим карам. карам ана мехостам пурсам аз шумо имрӯз шароитҳо чӣ гунаанд дар сарвисаи хадамоти оташнишонӣ аз пештара ягон фарқият ҳаст мисол хуб аст чӣ гуна аст чӣ хеле ки мо қайд кардем хубтару беҳтар аст ба мо нақлиётҳои ба таври замонавӣ нав ба хадамот пешниҳод карданд қувва ва воситаҳои моро зиёдтар карданд. яъне нақлиётҳои нав дорем мо сари вақт метавонем нақлиётҳоро ба ҷои ҳодисаи сӯхтор сафар барнамоем. ҳамеша пур аз об ҳастанд пур аз ҳамеша омода ҳастанд ҳамин аст ҳама вақт ҳамеша нақлиётҳои мо пур аз об дар ҳолати омодабош қарор дорад. хуб камакак мебинам ки ин тарз ба ман ёрдами шумо лозим тарафашроам гирем амихел боз хубтар мешавад ана боз як қисми дигар ана мабаш хуртаракаш хуб занҳо ҳам ҳастанд дар сафи ҳамон нафарое ки мисол ҳамроҳи мошини оташхомӯшкунӣ мераванд ба ҳамон ҷои ҳодиса мисол мо занҳои бисёр дорем дар хадамот ки кор мекунанд бо ҳамроҳии мардон дар вақти сӯхтор хомӯш кардан дорем шӯъбаи таҳқиқ ҳаст ки яъне занҳо ҳам дар он ҷо фаъолият мекунанд ки шӯъбаи таҳқиқ мегӯем мо рафти сӯхторро аз чӣ муайян кард сабаби сар задани сӯхтор мисли муфаттиш мераваду дар он ҷо он ҳодисаро мебинад аз куҷо сар зад аз чӣ сар зад албатта ҳастам хеле занҳои болаёқате мо дорем ки дар сараёсати хадамот кор ва фаъолият мекунанд занҳои беҳтарин ки дар баробари мардон кору фаъолият мекунанд. ҳамин донишҷӯёне ки хатм мекунанд ҳамон коллеҷҳо ҳаст медонам коллеҷи оташхомӯшкунӣ хеле ки мо қайд кардем дар ноҳияи Данғара вилояти Хатлон коллеҷе ки нав сохта бо истифода додаем муддати 2 сол мешавад. ҳар сол фикр мекунам ки довталабон хеле зиёд ба он ҷо мераванд. хуб
акнун боз чӣ кор кунем ба қисми помидор помидор яъне картошка истифода набурдем дертар дертар помидор баргале баъд метавонем картошка истифода барем помидор ки қайд кардед ҳар кас ин хӯрокро ҳар хел тайёр мекунад бале қаламфури булғорӣ гирифтем ва як то ду то се то чор то панҷ ду то хуб ана не гирему дарунаша холӣ кунем ва метавонем ки баъдан бурида ба дег партоем бо чӣ тарз ба ҳамин хел ман дуруст карда истода меем ки дуруст хуб дама худ маҳсулотое ки ҳаст бояд зинда биёяд ин маҳз дамлаваро шумо интихоб кардед хӯроки дӯстдоштаи шумо ин аст хӯроки дӯстдоштаи ман бале дар ин ҷо ҳамаи сабзавотҳо истифода мешаванд истифода мешаванд бале аз капуст лаблабу лаблабу чизое ки бисёртар ба ман маъқул аст бале албатта ман медонам ки дар баробари фаъолият мекунед дар хадамоти оташнишонӣ боз ба ҳамин ҳунари ровигиам доред шумо аз куҷо аст аз мисол инам бояд як шавқ бошад завқ бошад дар дили инсон ки ин ҳунарам дошта бошад бале ин шавқ аз синни хурдӣ дар дил буд яъне дар мактабҳо дар чорабиниҳо ҳанӯзам бошад дар чорабиниҳои сарраёсати хадамоти давлати оташнишонӣ каму беш гап мезанем иштирок мекунем яъне инам аз хурдӣ буд ки то ҳол дӯст медорам давом медиҳем хуб барои инам бояд дохилаша биёед манам кунам ки гирифтан дар кор бале дохилаша гирифтан дар кор дар оила шумо чанд фарзанд будед аз ҳамун давраи хурдӣ давраи наврасӣ дар оила мо 5 фарзанд ҳама дар касбҳои гуногун мебошад ки калониам фарзанди калони мо ин бародарам мебошад дигарҳо мон духтарҳо апа хоҳар як писару 4 духтар мебошем дар оиламо албатта ҳама дар касбҳои гуногун бародари калониятон фаъолият мекунад дар куҷо соҳибкорӣ фаъолият мекунам ва шумо ба дуюм фарзанд дар оила дуюм фарзанд ин апаи ман мебошад шумо ки ва ё ҳанӯз ошпаз дар ошхонаи меҳмонхонаи тоҷикистон беҳтарин яъне ҳамон хӯрокҳои миллиро хуб мепазад беҳтарин фикр мекунам ки ҳозир моро тамошо карда истоданд ва дида истоданд ки мо чӣ гуна албатта чӣ мегӯянд мисли ошпазҳо на он қадар мо ба таври профессионалӣ мегӯянд на он қадар хуб омода мекунем аммо бисёр бомазза ана помидорам аз болои карам мегузорем хуб бинандагони гиромӣ акнун дамламаро мо ҳамаи маҳсулотҳоро вориди дег кардем акнун
дам партофтем, омода интизор мешавем ки кай омода мешавад. То омода шудан мо бояд як хуриш омода кунем ки хуриш ном дорад чи аст? Чӣ намуди хуриш аст? ин хуриши баҳорӣ ҳаст. Хуриши баҳорӣ. Баҳорӣ ҳаст. Хуб бие дахрун гузарем ба қисми хуриш. Хуриш, Хуриш. албатта бале. Аз чӣ кадом маҳсулотҳоро ба шумо диҳам? Тахтача лозим мешавад? Тахтача? Хуб, тахтача лозим мешавад, албатта. Ҳозир ана тахтача. Инаш аз ман ва ана худои тахтача. Ина рафтем. Хеле. Инаш аз шумо ва инаш аз ман. Хеле. Хуб, кадом маҳсулотҳоро ба шумо диҳам? Пиёзи анзур. Пиёзи анзур. Ман то реза кардани пиёз тухм реза мекунам. Тухмро пуст мекунам. Пусташа мегирам. Кордо ба ман диҳед. Бале, корд. Ана чанд то тухм бояд реза кунем. Тайёр кардан гиред, ман ба шумо мегӯям. Хуб, бошад. Гуфтем ки дар шаҳри Ваҳдат, Дар шаҳри Ваҳдат бинои нави замонавие ки бо ҳама шароитҳои хуб ба мо ба истифода доданд. Сохта ба истифода доданд, яъне, Сохта ба истифода доданд. Миннатдории худро баён намуда, фаъолияти кории худро хубтару беҳтар ба пеш яъне монем. боз ҳамун як рӯҳияи тоза мебахшад ба шумо. Албатта. Ки бале боз содиқона хизмати Ба халқ худро адо кунеду ҳамин содиқона хизмат бале. мекунем. Хуб, бинандагони гиромӣ, гуфтем ки мо дамлама омода карда истодаем ва имрӯз дар меҳмонии барномаи лазиз меҳмон аз Сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, танзимгари нуқтаи марказии хадамот Насиба Қурбонова. Хуш омадед боз як бори дигар. як чизро бояд қайд кард ки ин ҳама муваффақиятҳои ман аз дастгириҳои падару модари меҳрубонам буд. имрӯзҳо ман ба ин комёбиҳо муваффақ гардидам ки бале. сари таъзим фурӯ меорам. бале, албатта ин хеле муҳим аст ки як нафароне бошанд дар атрофи ту, чунки як чӣ мегӯянд ҳамеша дар бари ту бошанд, ҳамун падару модар ҳастанд ки ба ту бовар мекунанду ҳамеша як рӯҳияи тоза ба ту мебахшанд. дастгириҳои ҳамаи Бале, будоҳои албатта. ҳамо мо албатта ки Албатта, дуои падару модар аст, дуои албатта. падару модар аст. бинандагони гиромӣ, акнун хӯриша омода кардем. Хӯриш гуфтем ки дар дохилаш ҷуворӣ мака, тухм, гӯшти албатта ки ҷӯшонидашудаи гов, яъне шумо метавонед ки гӯшти мурғам истифода баред ва чӣ буд гуфтем ки ва пиёзи анзур ва хӯроке ки дар дег ҳозир омода шуда истодааст ном дорад дамлама. бисёр хӯроки дӯстдоштанӣ, бисёр хӯроки болаззат ва акнун интизор мешавем ки хӯрокам омода шаваду ҳамроҳи хӯриш чашем. Бо телевизиони Сафина бошед. хуб, акнун биёед ҳамин хӯроки мо ба фикр мекунам ки омода шуд. ҳамин хел Албатта омода шудагӣ. омода шудааст. Ина як бор мебинему, баъд мебардорем. Вай, акнун ина бинед.
чхеле ки гуфтем бинандагони гиромӣ, хӯрок омода шуд. Биёед ман мехоҳам ҳарчи зудтар чашем, а? марҳамат. Гиред, шумо гиред. Шумо гиред. Ман мегираму, аммо бояд шумо ҳам ҳамроҳи ман чашед. Ана камакак аз гӯшташ. Медонам ки хӯрока бояд аз гӯшт оғоз кунем. Оғоз кунед. Баъд. Мана ти. Гир шумо. гӯшт чӣ қадар мулоим пухтааст. ҳамин ба даҳан мепартӯю, дарҳол об мешавад. Охир. ҳамин хел. бисёр бомаза, бисёр болаззат, бисёр хӯроки чӣ мегӯянд? иштиҳоовару ки ҳамин баъд аз кор, баъд аз дарс агар ба хона биёӣ ҳамин хел хӯрок бошад бисёр хуб мешавад, бисёр таби болида инсон пайдо мекунад ва мегузарем ба қисми хӯриш бинандагони гиромӣ. Хуб, ана кунед биёед ба қисми хӯриш гузарем. Марҳамат, гиред шумо. Марҳамат. Шумо гиред. Майлаш. Ман бинандагони гиромӣ бисёр болаззат. Дастури шумо дардро набинад. бисёр гуфтем ки дар сарраёсати хадамоти оташнишонии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият карда истодед. Бисёр дастони бомаза доред, бисёр зани пурҳунар ҳастед, саломат бошед ки даъвати моро пазируфтеду омадед ба барномаи лазиз. ташаккури беандоза ки моро ба инҷо даъват кардаед. Ман ба ҳамватанони азизам ва ба тамошобинони телевизионии Сафина сиҳатию саломатиро орзумандам. Бигзор ҳамавақт дар Тоҷикистон сулҳу субот, тинҷию амонӣ пойдор бошад. Бале, саломат бошед. Бисёр суханони хуб гуфтед. Ва манам бинандагони гиромӣ аз фурсати муносиб истифода бурда барои тамоми мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон, барои ҳамватанони азиз таманнои онро дорам ки ҳамеша сиҳату саломат бошанд, комёб бошанд ва чӣ хеле ки гуфтем дар хонадони онҳо ҳамеша хушбахтӣ ҳукмрон бошад. ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин буд. Хайр, то барномаҳои оянда.